И тут тоже такой, только круглый. 1000. Хазар рубль. Хазар. 1000. И тут написано Банки Мили Джумхури Таджикистан. Таджикистанский. Вот такие вот. Ну, просвет тоже получается вот эти звездочки. Но они же старые. Из-за этого плохо видно. Ну так я не знаю, что это фальшивка. Это... О, спасибо за просмотр, до свидания. Моя серия сегодня... Ну, базулский видали? Моя серия сегодня 500 рублей Таджикистана. Мы видим тут 594 год. 50 рублей. И герб. И герб этот. И герб Таджикистана. 60, это 500 у них рубль, это рублей. На другой стороне мы видим дом правительства. И 560 рублей. Если так набавить, то получится сальная рамка. И вот все такое 500, 500. И флаг Таджикистана. Этот водный знак. Вот он, звездочки тоже. Спасибо за просмотр. До свидания. А те вы видели сом, я вам снимал. В стороне изображен герб Таджикистана. Также надписи 5 рублей. Давайте посмотрим, что изображено на обратной стороне банкноты. На обратной стороне банкноты мы видим здание парламента Таджикистана и национальный флаг. Давайте посмотрим, как выглядит банкнота на просвечивании. Какие у банкноты водяные знаки. Так, итак, мы видим, что водяные знаки — это звезды пятиконечные. То есть практически полный аналог советских денег, советских рублей. Вот такая вот у нас сегодня была интересная банкнота в обзоре. Напомню, это 5 рублей Республики Таджикистан, образца выпуска 1994 года. А на сегодня все. Всем спасибо за внимание. До новых встреч! Мой набромада, не, иш не, нами панчта набромада шай. Ёку, на, нози фарқошо намегум. На. Исмои пештара. Пештараи 100 сомона. На. Соли 1999 имзои вая диде, раиси Бонки Миллиай. Бози ҳами дигар шидаги 2017 да ина ягон чи ҷои хушрӯгӣ надора. Бози ман шумода 2017 шам нишон метам. Ина ба и паласаша диде? Паласаш бори какай. Ба иҷа Исмоил Сомонӣ қана метоба. Хелида. Вай мекунем қана метоба. Короче, ҳами хели ай. Инами қадар. Короче, бо хелиш ина 2017-ш. Хушрӯи бад кардагиам. Диде? Ина миҷара дидесте? Чӣ хушрӯ кардагиам? Вай сурати ҳайкали Исмоили Сомония задагиам. Ҳайкал бля. Ҳайкал гуфтестам, эй. Сурати Исмоили Сомонӣ задагиам, поёнишда Сомонӣ навистагиану ба сад кардагиам. Поёни поёнишда. Бой хеле мекунӣ сад вай мешава. Калону майдаам хеле. Ба поёнда нишонай. Ҳамун герб меган, чӣ меган? Ҳамун хеле шай, бо поёнда бо сад садди дигарӣ. Инам хеле. Фарқошон ҳози инамиқа ба чӣ материал шабине? Безеб нишон додасаи. Материалш хушрӯи бад шидагиай хеле. Ба осонӣ қатам намешава, бо чӣ тар намешаванд, ва дахтчо намекашанд. Намехели ай. Ба ина подписе ки гуфтум ку, ина подписи бонк, раиси бонки миллӣ дига шидагия. То есть раиси бонки миллӣ вообще дига шидагия, ки подпис шавам хелай. Ина бо Исмоили Сомониро дидесте, хе маълум шидагия. Хе сумои кӯҳна давай набуд ку, қа маълум набуд. Ина мебинем, қа маълум несте. Ина 99 ҳай, қа маълум несте. А навишта боша ҳасте, маълум ай, дидем. Намин қадарай. Гуфтам то на, бо инаи знакча ай ку сад навистагиай. Инами вақти тов хеле вай мекунем ку, тов мехӯра. Бля, телефони вай да нашидеста, э, телефони ма да нашидеста. Баъд инами паласаҳо анку, паласаро дидесте? БМТ навистагиай. Ина БМТ, БМТ, БМТ. Инами паласа калон шудагиай. Ҳозираш да инами қа фарқ айда. Бо, во. Инами ай. Дидем? Инами ҷа. 100, 100, 100 навистагиай. Хеле рӯшанӣ давай мекунем, ҳеҷ наметова. Дидестен, ҳеҷ наметова. Хеле мекунем, метова. Ба, короче, чӣ? Фонари полицейский агар медониста боше, ну хати вая нишон мета ку, чӣ, блин, прозрачный навистагиай. Инами ҷа, инами гардани Исмоили Сомонӣ да вай мекунем, 100 пайдо мешава ҳамиҷа. Инами қадар фарқ шудагиай. Ништяк айда, короче. 100 сумаи хушрӯ бировардагиам. Бо се сумарам ҳам хеле 2017 баромадагиай. 3 сума, 1 сума, 5 сума. Так что инами қа навигарӣ ай дар Тоҷикистон. Ғарибо метавонед шумо шуморо роӣ кардан гирем. Мо шуморо дуо карда ба дуои худтонем, э. Гап нест, шери наро. Обод бошен ҳама каса. Дар канали мо подписаться карданро фаромӯш накунед. Мо ҳар рӯз клипҳои навро пешниҳоди шумо менамоем. Навигариҳоро пешниҳоди шумо мегардонем. Лайк монданро фаромӯш накунед. Дар канали мо подписаться кунед. То обод бошен, то видеои ояндара. Hold up.